муҳимтарин хабари гузоришҳои рӯз барномаи телевизии Пайгом манзури шумост. Ассалому алайкум. Нахуст ҳамаи шумо ҳамватанони гиромиро бо рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфта орзу дорем ки парчами давлатӣ ҳамеша парахшон бод. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кохи ба номи устод Лоиқ Шералӣ чорабинии идона баргузор гардид. гузориши нахустини барнома дар ин мавзӯъ омода шудааст. 24 ноябри соли 2021 дар кохи Лоиқи шаҳри Панчакент бахшида ба рӯзи парчам чорабинии бо шукӯҳи идона баргузор шуд. Тантанаи идона бо иштироки сокинони касбу кори гуногун аз ҷумла кормандони ташкилоту идораҳо, варзишгарон, хонандагону донишҷӯён, омӯзгорон, намояндагони соҳаҳои фарҳангу тандурустӣ, воситаҳои ахбори омма ва бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. дар чорабинии мазкур намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Акбаров Саид Имомхоҷа ширкат намуда паёми табрикотии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба самъи ҳозирин расонид. аз номи роҳбарияти вилоят тамоми сокинони Панчакентро бо рӯзи парчами давлатӣ ки яке аз санаҳои муҳим ва саҳифаҳои дурахшони даврони соҳибистиқлолии кишвар ба ҳисоб меравад табрик намуд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни суханронии худ дар маҷлиси тантанавӣ сокинони шаҳру деҳотро бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ табрик гуфта таъкид дошт ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари конститутсия нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи рамзҳо ва муқаддасоти давлатӣ маҳсуб ёфта дар иҷлоси 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 24 ноябри соли 1992 қабул гардидааст ва мардуми сарбаланди кишвар ҳар сол ин рӯзро ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ ҷашн мегиранд. қайд карда шуд ки парчам яке аз рукунҳои муҳими давлатдории мо, рамзи ҳаёти осоишта, муттаҳидӣ ва ҳуввияти миллӣ буда арҷгузорӣ ба парчами давлатӣ василаи тарбият дар рӯҳияи ифтихор аз давлатдории миллӣ ва ҳифзи арзишҳои таърихиву фарҳангии халқамон мебошад. парчам мояи ифтихори миллӣ ва арзишмандтарин муқаддасоти миллӣ пазируфта шуда рамзи ҳастӣ ва пойдории давлат, ормони мардуми соҳибтамаддуни мост ки афрохта шудани он аз давлати соҳибистиқлолу соҳибватанӣ башорат медиҳад. ин рукни муҳими давлатдорӣ моро ба ҷаҳониён чун давлати соҳибихтиёр муаррифӣ намуд. изҳори боварӣ карда шуд ки сокинони меҳнатқарини Панчакент минбаъд низ дар зери парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сарҷам гардида баҳри татбиқи ҳадафҳои стратегӣ баланд бардоштани обрӯю нуфузи кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ саъю кӯшиш менамояд. сипас аз тарафи аҳли фарҳанги шаҳр барномаи ҷолиби консертӣ намоиш дода шуд. дар факултаи таърих ва ҳуқуқи донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии сиёсиву адабӣ баргузор гардид. дар қатори дигар корхонаву муассисаҳо факултаи таърих ва ҳуқуқи донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент таҳти роҳбарии устоди калони кафедра омӯзгори фанни забони русии донишҷӯёни курси аввали ихтисоси таърих ва ҳуқуқ рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта шуда ба ин муносибат чорабинии сиёсии илмӣ бо иштироки устодон ва донишҷӯён доир гардид. чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз ёфта муаллимаи фанни забони русӣ Баротова Ҳоҷарой сухан гуфтаву донишҷӯён ва кулли устодонро ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод намуд. баъдан донишҷӯён дар бораи парчам ва рангҳову нишони он маълумоти пурра дода чорабинӣ бо саволу ҷавоб миёни муаллима ва донишҷӯён дар бораи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рангҳо ва рӯзи қабули он рангоранг гардид. ҳамчунин баҳри болида хотирии ҳозирин аз ҷониби донишҷӯён суруд сароида шудаву рақси зебоӣ низ пешкаш гардид. Моя судьба, моя мечта, моя война, моя любовь, моя весна и я стена. Отчизны сын, страны солдат, как было 100 веков назад. За друга друг, за брата брат, мы летим в свят.
каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг, и наши души сердец ясны, как фонарь маяк. имрӯз мардуми сарбаланди тоҷик ин нишони садоқатро баланд бардошта аз дурахши рангу ҷилои зебои он ифтихор мекунанд. бо гузашти қариб 13 сола ин рамзи миллӣ ва мазҳари меҳанпарастӣ табдил ёфта мардум ва махсусан наврасону ҷавононро дар атрофи худ муттаҳид менамояд. ҳисси ватандӯстиашонро бештар мегардонад. умед ба ояндаи некро дар қалбашон қавӣ сохта дар замираи ҳар фарди миллат ҳисси эҳтиром ба истиқлолу озодии тоҷикистони азизро тақвият мебахшад. рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ба ҳамаи устодон ва донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панчакент сидқан таҳният гуфта барояшон бахту иқбол, амнияту осоиш ва даст овардани донишҳои хубу аъло, рӯзгори саршор аз фараҳ ва нусрату комёбиро таманно дорам. рӯзи парчами давлатӣ муборак устодон ва донишҷӯён. ҳамзамон дигар устодони донишкада низ сухан намуда аз ширкати фаъолонаи устоди калони кафедра бароту ва ҳоҷарой дар баргузории ҳама гуна чорабиниҳои сиёсиву илмӣ ёдрас шуданд. дар фарҷом мудири кафедраи забони русияи донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панчакент парвина ансорӣ баҳри баргузории чунин як чорабинии намунавӣ ба иштирокчиён миннатдории хешро баён намуд. Дорогие студенты, разрешите поздравить вас с наступающим днем государственного флага и от имени преподавателей кафедры хочу поблагодарить уважаемую Хаджарой Мухаммадиевну за то, что она согласно плану мероприятий кафедры а также плану мероприятий по выполнению государственной программы совершенствования преподавания и изучения русских и английских языков до 2030 года провела такое мероприятие и за незначительный срок, в течение 3 месяцев, когда студенты факультета истории и права изучают русский язык, они смогли на таком высоком уровне провести такое мероприятие. Благодарю за проведенное мероприятие. гузориши мартаба раҳмонова ва ненг муҳаммад мирҷонов аз донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панчакент. бо мақсади беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ширкати тисел дар шаҳри панчакент боз як маркази нави хизматрасониро ифтитоҳ намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар арфаи таҷлили рӯзи парчам оператори пешсаф ва навовари кишвар ширкати тисел дар хиёбони рӯдакии шаҳри панчакенти вилояти суғд маркази нави хизматрасониро барои муштариён боз кард. аснои ифтитоҳи маркази хизматрасонӣ намояндаи ҳукумати шаҳри панчакент фаъолон роҳбарияти филиали тисел дар шаҳри панчакент ва намояндагон аз вилояти суғд иштирок карданд. маркази нави хизматрасонӣ барои ҳама муштариёни ширкат дар масофаи ба онҳо наздик хизматрасонии босифату комилро ироа менамояд. дӯстода азалшо мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеъ дастгоҳи раисии шаҳри панчакент бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар шаҳри панчакент аз ҷониби ширкати иҷтимоӣ ширкати тисел дар маркази шаҳри панчакент дар хиёбони марказии ин шаҳр маркази хизматрасонӣ барои муштариён мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта истодааст. сабаби ташкил кардани чунин марказ дар шаҳри панчакент вобаста ба мавқеъ ва сатҳи хизматрасонӣ муосирӣ мебошад, зеро ки шаҳри панчакент аз миқёси ҳисоботҳои оморӣ аз ҷумла зиёда аз қариб 320 000 аҳолиро дар бар мегирад ва аз ин ҷониб бошад ширкати тисел барои муштариёни худ дар ин шаҳр хизматрасонии ҳамарӯзаи худро амалӣ месозад. бояд зикр намуд ки ширкати тисел дар шаҳри панчакент яке аз ширкатҳои бонуфузтарин мебошад, зеро ки аз ҳисоби истифодабарии кордҳо ва пайвастшавӣ бо тариқи интернет ва дигар шабакаҳо истифода намудан аз ҷониби аҳолӣ бештар сокинони шаҳрдиёти панчакент аз ҳамон хусусиятҳои истифодабарии хизматрасонии шабакаи иҷтимоии тисел истифода мебаранд. ба ҳамин хотир ин боиси ифтихор аст ва
сатҳи хизматрасонии ширкати тисел мебошад ки бештар аҳолии шаҳр ба ин шабака рӯ овардааст. таъкид гардид ки барои тисел хизматрасонӣ ба роҳат бахши муҳими фаъолияти телекоммуникатсионӣ маҳсуб меёбад. тисел эътимоди муштариёнро қадр мекунад ва талош менамояд ки интизориҳои онҳоро бароварда созад. маркази нави хизматрасонӣ асли тамаркуз бар муштариро аз фаъолияти меҳварии худ медонад. ҳакимхоҷаев фазлиддин, намояндаи ширкати тисел дар вилояти суд. имрӯз мо маркази хизматрасони нави ширкатро дар шаҳри панчакент ифтитоҳ намудем. дар ин ҷо муштариёни ширкат метавонанд дар бораи тарофҳо, хизматрасониҳои ширкат, баҳсҳои интернет маълумоти пурро гиранд. мутахассисони фурӯши мо ҳамаи маълумотро дарёфт намуда дар ин ҷо метавонанд бо смартфонҳои онҳоро ба баҳсҳои интернете ки муфид бо 50% тахфиф пешниҳод карда мешавад ба худ пайваст намоянд. дар ин маркази хизматрасонӣ 3 нафар кор ва фаъолият мебаранд ва онҳо барои ҳамаи бошандагони ва шаҳрвандони шаҳри панчакент хизматрасонии ширкатро пешниҳод менамоянд. барои миҷозиён гуфтанӣ ҳастем ки бо рӯзи парчами миллӣ ки ба наздики мо онро таҷлил ва ҷашн мегирем, ҳамашонро муборакбод мегӯем. маркази хизматрасонии нав дар назди бозори марказии шаҳр ҷойгир шудааст. ман хуршед боимуродов. чӣ мақсад кардӣ имрӯз инҷо ташриф овард? камтар интернет проблема шудагӣ буд, телефон ҳама мақсад кардем одам. хуб, хизматрасониҳошон шумо беҳтарин хизматрасонӣ, сел беҳтарин. тавсия дода метавонед дигар? ба ҳама тавсия метиҳам ки беҳтарин компания, беҳтарин хизматрасонӣ дорад сел. саломат бошед. оператори хубтарин доранд. ёдрас мешавем ки тӯли 20 сол аст ширкати тисел барои мизоҷон хизмат мерасонад. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. даври аввали озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри панчакент оғоз ёфт. телевизиони Simo дар ҳамкорӣ бо ширкати рахш такси 3333 дар шаҳри Панчакент тасмим гирифтааст баҳри хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панчакент озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтаринро баргузор намояд. озмун аз даври мактабӣ ва шаҳрӣ иборат буда ғолибон бо ифтихорнома ва мукофотпулиҳо аз ҷумла ҷои якум 3000 сомонӣ, ҷои дуюм 2000 сомонӣ ва ҷои сеюм 1000 сомонӣ қадрдонӣ карда мешаванд. шарти озмун чунин мебошад: хонандае ки матни диктантро бехато ва зебо менависад ба даври мактабиро хат мегирад. озмуни мазкур аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 оғоз гардид. хонандагони зиёди ин муассиса дар озмун иштирок намуданд. дар рафти озмун мо аз дастовардҳои 30 соли истиқлолият дар муассиса ошно гардидем. муассисаи мазкур дар Дубас фаъолият менамояд ки дар он 1650 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳамасола хонандагони муассиса дар озмуну олимпиадаҳои шаҳрӣ, минтақавӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол менамоянд. соли таҳсили ҷорӣ дар олимпиадаи мактаббачагон дар даври мактабӣ 520 нафар хонандагони синфҳои 5-11 иштирок намуданд ки аз онҳо 32 нафар дар даври шаҳрӣ иштирок намуда аз байнашон аз фанни забони русӣ хонандаи синфи 11 ҳайдарзода ҷонона ҷои дуюмро ишғол намуд ва хонандаи синфи 11 А маҳинбонуи бахтиёр аз фанни таърихи халқи тоҷик ҷои аввалро ишғол кард. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 яке аз муассисаҳои пешқадам ба ҳисоб меравад. то имрӯз муассиса хеле дастпарварони зиёдеро тарбия намуда ба роҳи дурусти ҳаётрах сипор намудааст ки ҳар яке дар соҳаҳои гуногун фаъолият менамоянд. ҳамчунин муассиса ба давраи зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 омода мебошад ва ба миқдори зарурӣ ангишт, ҳезум ва дигар маводи сӯхтро захира намудааст. дар озмун омӯзгори муассиса матни диктантро ба хонандагон пешниҳод сохт ва ҳар як хонанда бо дарки баланди масъулият матни диктантро навиштанд. озмуни мазкур шаффоф гузашт ва аз байни иштироккунандагон 4 нафар ба даври мактабиро хат гирифтанд. бояд қайд намуд ки ширкати садо ва Simo дар ҳамкорӣ бо ширкати рахш такси тасмим гирифтааст баҳри ҳавасмандгардонӣ ва дастгирии ҷавонону наврасон озмунҳои гуногунро баргузор намояд. аз баргузории озмун дар муассисаҳои таҳсилоти дигари шаҳру деҳоти Панчакент дар гузоришҳои минбаъда ба шумо иттилоъ хоҳем дод. гузориши Сабрина Акрам ва Ваник Муҳаммад Мирҷонов.
ادامه برنامه مأموریت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29 شهر پنجکент با مناسبت روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان بهر پاس خاطر سابق ختم کرده مؤسسه مذکور اشتراکی جنگ افغانستان عبدالله صدرالدینов دسته سازمان خوانندگان را به نام او نامگذاری نمودند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29 چهاربینی تنتنوی بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان با اشتراک جنگاوران اینترناسیونالیست و آموزگاران و خوانندگان مؤسسه مذکور دایر گردید. چهاربینی با سخنرانی جانشین دیرکتور شرافت رجب و آغاز گردید. شرافت رجب و سخن نموده مهمانان و کلی حاضرین را به مناسبت تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان مبارکباد کرد. تحت راهبری رئیس شورای جنگاوران بین الملل علیبوی باروتوف اشتراکچیان جنگ افغانستان و سابقه‌داران جمع آمده بودند که از نام ایشان رئیس شورای علیبوی باروتوف سخن نموده برای برگزاری این چهاربینی سپاس خویش را به تشکیل کنندگان آن رسانید. مورد به قید است که به مناسبت تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان نام سازمان خوانندگان مؤسسه مذکور را به نام ختم کرده همین مؤسسه جنگاور اینترناسیونالیست عبدالله صدرالدینов که جان خود را بهر صلح و آزادی فدا نموده قهرمانانه شهید گردیده است نامگذاری نمودند و قرار آن را جانشین رئیس شورای شهری سازمان خوانندگان معروف احمدov بهر حاضرین قرائت نمود. همچنین چند تن از اشتراکچیان دیگر سخنرانی نموده از جانب خوانندگان چهاربینی فرهنگی پیشنهاد گردید. مورد به قید است که از جانب مأموریت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29 والدین خوانندگانی که در آزمون‌ها شرکت ورزیده سزاوار جایهای نمایان گردیدند با افتخارنامه‌ها سرفراز گردانیده شدند. گزارش مرتبه رحمان و خیام جورایف از مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29. با مناسبت روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در تالار خرد کاخ فرهنگ ملاقات راهبر شرکت رخش تاکسی 3333 مفتون جورایف با رانندگان برگزار گردید. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در تالار خرد کاخ فرهنگ با اقدام شرکت رخش تاکسی در شهر پنجکент ملاقات راهبر رخش تاکسی 3333 مفتون جورایف با رانندگان برگزار گردید. سراول راهبری شرکت حاضرین را با روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک کرده آرزو نمود تا که این رمز مهم دولتداری ملی همچون سرچشمه افتخار در فضای آرام و آسوده وطن محبوبمان ابداً پرافشان باشد. واقعا هم پرچم دولتی نشان صاحب دولتی و صاحب اختیاری افاده کننده تاریخ و فرهنگ باستانی ملت تاجیک بوده هر یک فرد وطن دوست و میهن پرور کشور را وظیفه دار می نماید که نسبت به این رمز مقدس ملی احترام و ارجگذار باشد. باید ذکر نمود که پرچم دولتی یکی از مهمترین عامل‌های معین کننده هویت ملی، تحکیم بخش افتخار وطنداری در ذهن و شعور اهل جامعه به حساب رفته در مرحله‌های دشوار بنیاد دولتداری صاحب استقلالمان تحت راهنمایی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان نیروهای به خلق و وطن صادق ملت زیر پرافشانی آن سرجم گردیده به وحدت ملی و ثبات سیاسی اساس گذاشتند. در ادامه ملاقات راهبر شرکت رخش تاکسی رانندگان را وادار ساخت تا همیشه با مشتریان مناسبت خوب داشته باشند. حرمت و احترام مشتری همیشه باید در مقام اول قرار داشته باشد. ملاقات را مفتون جورایف جنبست نموده اظهار باوری نمود که رانندگان برای باز هم بهتر و خوبتر خدمت رسانیدن به مردم سهمشان را میگذارند. گزارش صبرین اکرم و ورشا حسین صالح. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه تلویزیونی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتی و خانوادگی را خواهانه تا برنامه دیگر شادی پیروز باشید. خیر.